ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Хариду Фурӯш ТВ. Ҳама каса созен хубен? Дар навори имрӯза якчанд эълонҳои нав ки ба мо равон кардагиянд пешниҳоди шумо мегардонем. Агар шумо ҳам замин, хона, мошин чизе барои фурӯш дошта бошед, ба мо равон кунед. Дар навори оянда ҳатман мемонем. Аз нафароне ки дар канал меҳмонанд, хоҳишмандем ба канал подписатсия кунед. Куча даромади хона, ои давлатӣ дора, ҷада гастиҳои туалет, меҳмонхона, сотиқ замин, ҷада ои качалка мотор, ҷо времянка, ремонтошу қачинесе, якта дута хонача времянка, инҷа кухни, инҷаш туалет, инҷаш баня, тараф замин, инҷа ошхона, так як хонаш подвал дора. Инҷа даромади хона, ина хонаҳо, так ҷа хонача спальня, ҷа хоначаи дигар.